соли чорум аст ки дар ноҳияи Ёвон дар баробари муассисаҳои давлатии таҳсилотӣ то мактабӣ муассисаи хусусии Ориона фаъолияти натиҷабахш дорад. Иншооти мазкур бо тарҳи муосир аз ҷониби соҳибкори маҳал бунёд гашта саҳну атрофи тозаю озода, сарсабзу гулпӯш дорад. Илова ба ин тозакориҳо дар ҳар канор суроби қаҳрамонҳои афсонавӣ гузошта шуда олами афсонавӣ ва ҷолибу диданӣ тасвир ёфта бешак таваҷҷӯҳи ҳар як бинандаро бо зебоиву ҷаззобӣ ба худ ҷалб мекунад. майдончаҳо барои фароғату истироҳат ва бозии кӯдакон низ мутобиқ ба сину соли кӯдакон сохту соз ва рангу бор карда шудаанд. роҳраву ҳуҷраҳои машғулиятгузаронӣ дар ин муассиса бо тарҳи муосир ҷиҳозонида шуда барои атфол шароити арзандаи таълиму тарбия ва фароғату истироҳат фароҳам оварда шудааст. муассиса барои 315 нафар тарбиятгиранда пешбинӣ шудааст. айни ҳол дар муассиса 8 гурӯҳ амал менамоянд ки дар он 218 нафар тарбиятгиранда бо таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд. дар муассиса барномаи таълимӣ аз рӯи барномаи давлатии рангинкамон машғулиятҳо гузаронида мешаванд ва дар баробари ин машғулиятҳои забонҳои русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шудаанд ки мо кӯшиш менамоем мутахассисони соҳибтаҷрибаро ҷалб намуда дар таълиму тарбияи дурусти насли наврас саҳмгузор бошем. ҳоло ки фасли тобистон ҳукмронӣ дорад ва ҳарорати ҳаво гарм аст, бештар кӯдакон ба тамошои филмҳои тасвирии аҳамияти тарбиявӣ дошта ҷалб мешаванд. дар як маврид мураббияҳои корозмудаи кӯдакистон барояшон афсонаҳо қироат намуда дар дуруст инкишоф ёфтани кӯдакон мусоидат мекунанд. дар ошхонаи муассиса барои тарбиятгирандагон хӯрокҳои лазиз омода ва пешкаш карда мешавад. аҳли ин даргоҳ аз роҳбарияти ҳукумати кишвар ва соҳибкорони бо ҳиммат ҷиҳати муҳайё намудани чунин шароити арзандаи таълиму тарбияи то мактабӣ изҳори сипосу қаноатмандӣ мекунанд. мо бениҳоят хурсанд ҳастем ки дар асоси сиёсати маорифпарваронаи пешвои муаззами миллат чунин муассисаҳои хусусӣ сохта шуданд ки дорои ҳамаи шароитҳои муосир мебошанд ва барои тарбияи насли наврас ҳамаи шароитҳо, ҳамаи таҷҳизотҳо, ҳамаи масалан он чиҳое ки лавозимотҳое ки зарур ҳастанд муҷаҳҳаз мебошад. муассисаи хусусии таҳсилоти томактабии Ориона имконияти фарогирии беш аз 300 кӯдаконро ба таълиму тарбияи томактабӣ дорад ва чунони маъмурияти муассиса изҳор дошт бо вуҷуди фаъолияти назаррасу натиҷабахш онҳо омодаанд ки фоизи бештари кӯдаконро ба тарбияи томактабӣ ҷалб намоянд ва дар тарбияи дуруст инкишофёбии хуби кӯдакон ки ояндаи миллату давлатанд саҳмгузор бошанд. ҳасанзода оймо, фирӯзи хуршед, намузали эргаш барои барномаи иттилоотии ахбор аз ноҳияи Ёвон.